салом алейкум дӯстон. ҳолатҳое меша застшивони канал, баъзе уже закодирони канал мега. бародаро дар аксари вақт ҳолатҳое меша ки симкарта худ ба худ мавҷ гум мешавад, симкарта хомӯш мешавад. боз бародаро ман ба шумо чӣ гуна симкартаро пайваст карданро барои шумо нишон медиҳам. дар ҳолате ки пакет загияи симкарта мавҷи симкарта гум шидааст, боз бародаро ман ба шумо нишон медиҳам. медоем меню сни бар мерем. сетои плата файлда медурем, конфигурацияда окей мекунем. ҳолатҳое мешавад бародаро ми IPO гум мешавад, IPO тор. дар ҳамон ҳолат бародаро ҳисоби мавҷи симкарта мешавад. аксари ҳолатҳо дар мавҷ худ ба худ гум мешавад. мо метавонем боз аз сари нав симкартаро гирён кунем. яъне чӣ тавр? бародаро дар кнопка пулт, дар кнопкаи пулт кабутак ҳаст. як бор кликш мекунем мечиқемаш, please wait мега. Network connecting success бровад. IPO кор кард бародаро. дар ин ҳолат симкарта корда медрояд. вақте ки симкартаи корда ки даромад, пакетан корда медрояд бародаро. ина каналҳо корда даромад, пакетан автоматики connected мешавад. дар connected шид бародаро пакет қатъи симкарта ҳардуш корда медорад. боқӣ дар панел алоҳ бошед. ин буд чӣ гуна гирён кардани симкарта. боқӣ дар панел алоҳ бошед.